метавонӣ. Ман ба ту бовар дорам. Ва пеш. Когда я выиграла, я с огромной гордостью встала на пьедестал, заиграл гимн, я пела его с гордостью, потому что это было очень радостно. Тамоми мухлисо да хайрат монданд ки ихе духтарак амихе соҳиби техника аст. Буд рӯзҳое ки масалан Бону мегуфт ки ман монда шудам, намехоҳам. Ояндаш хеле хуб аст, ояндаш дурахшон аст. фикр мекунам ки агар ки боз давом диҳад, боз натиҷаҳои беҳтару хубтар ба даст мебиёрад. Бону дар тамринҳо худашро хеле хуб нишон медиҳад. Кӯшиш мекунад ки чизе ки мураббӣ мегӯяд иҷро кунад. инҷо маркази теквандо ва кикбоксинги тоҷикистон аст ки мураббиён ин маконро аслан мактаби ғолибон ном мебаранд, чаро ки то имрӯз 65 чемпиони ҷаҳонро ба воя расониданд ва мо низ чеҳраи навбатии барномаи ифтихорро аз миёни чемпионҳои риштаи теквандо ITF интихоб кардем. Бону Тимирова, яке аз фаъолтарин дастпарварони федератсияи теквандо ITF-и кишвар ба шумор рафта, дар синни наврасӣ аллакай ба дастовардҳои бузург ноил гардидааст. Мирсаид Яҳёев, асосгузори теквандо ITF дар Тоҷикистон, рӯзҳои аввали ба толор омадани Бонуро хуб дар ёд дорад. Бону Тимирова вай 8 сол шуд ки машқ мекунад. Вай вақте ки омадагӣ буд, оли 6 солаам набуд, оли кӯдакчаи майда буд. Машқҳои худаша дар мураббии Алиева Меҳрангез сар кардагӣ буд. Баъд 2 сол пас мураббиш Галимова Риана шуд. Баъд боз 2 сол пас Фарух Тошматов. ин набарон ки вай ба маъқул набуду вай дигар мураббӣ алиш кардагӣ буд. Ҳамаш вобаста аз он буд ки кай дарсо сар мешна. Аз саро ки пас аз обед. Ина мо амба нигоҳ карда мураббиҳо алиш мекардем. ҳанӯз дар боғча буд ки ӯ ба риштаи теквандо мароғ зоҳир карда буд. барои кӯдаки 6 сола мафҳуму муҳтавои варзиш то чӣ андоза фаҳмо буд ки рӯ ба толор биёрад. албатта шавқу ҳаваси бозиҳои кӯдакӣ ки машқҳо низ ба мисли бозӣ менамуданд, вале баъдан ин раванд ба орзу табдил ёфт. аммо хеле барвақт волидайн дар ин бора андеша карда буданд. вақте ки мо умуман дар бораи варзиш фикр мекардем, Бону аллакай 3-4 сола буд. Баъд шиноварӣ равад, ё баскетбол равад, ё волейбол, ҳама чиза дида омӯхта будем, барои он ки барои мо як чизи асосӣ, як унсури асосӣ ҳамин риштаи варзиш дар он буд ки он бояд чӣ гӯям ҳамчун гармония байни ҳам ботинану ҳам ҷисман бошад. Ва фикр карда, нигоҳ карда теквандоро мо асосан интихоб кардем. баъд падарашон Бонуро аллакай тайёр карда буданд. Хеле ки шумо медонед, теквандо як чизест ки ҷисман бояд кӯдак тайёр бошад. Аллакай кӯдак фаҳмид ки ин як чихел гӯям дунёи нав, дӯстони нав. баъд ҳамон вақт мураббии якумашон Меҳрангез Алиева буданд. Меҳрангез як хусусияти бисёр хоса бо кор бо кӯдакон дорад ва мо ҳамон вақт дидем ки чӣ қадар энергия он кас сарф мекунанд, чӣ қадар кор мекунанд, мефаҳмонанд. ва умуман ҳаминам аз як ҷиҳат мо интихоб кардем, лекин баъд ба худашам маъқул шуд. баъд гуфт ки ман ҳамин чизро давом медиҳам. ман як гурӯҳи барои хурдсолон доштам ва дар он ҷо Бонуро ман қабул кардам. Духтараки кам гап мезадагӣ буд, шармгин буд. Духтар кӯшиш мекард, бисёр гӯш мекард ва он ҳаракатое ки аз дасташ барои ӯ қин буд,
кӯмак мекардем ва бо мурури вақт замон машқҳоро аз худ намуд. дар варзиш барои муваффақ шудану ба натиҷаҳои баланд расидан албатта чандин роҳҳои пурпечитоб ва монеаҳои зиёдро мегузарӣ то ҳосили дилхоҳ ба даст биёрӣ. аммо аз айёми кӯдакӣ ё наврасӣ ба толор биёиву аз сифр корро оғоз кунӣ, пас ту метавонӣ аз муваффақиятҳои бештар истиқбол намоӣ. Сначала было очень трудно, потому что было непривычно, все было очень интересно, но мне понравилось, я осталась. Сейчас, что очень хорошо, то что девочки могут стоять в строю с мальчиками, поднимать высоко наш флаг и ходить в разные кружки, спорт. Если девочки будут тренироваться, то это очень большая польза для них, для их организма. То есть у них будет самооборона, они смогут защитить себя. то он вақте ки ба ҳайати мунтахаб даъват гардид, бону аз 3 мураббӣ дарси маҳорат омӯхт ва таҷрибаи худро бештар кард. дар толор ҳама аз хислати хуби бону ҳарф мезананд. мегӯянд ӯ пурталош аст. характери бону ба мо хеле писанд аст, барои он ки вай бисёр кӯшиш мекунад ки дар мусобиқаҳо натиҷаҳои баланд гирад. мо қатъи бону аз хурдӣ машқ мекунем дар як толори варзиш. ман ҳамчун дугонааш ёрдам медиҳам, қатъиш ду каса кор мекунем ва ду каса тайёрӣ мебинем ба мусобиқа. вақте ки мо дар мусобиқа иштирок мекунем, мо пеши аз мусобиқаҳо дар машқҳо хатои якдигармона ислоҳ мекунем ва кӯшиш мекунем ки аз ҳама хубтар бошем. бону темурова 11 июни соли 2009 дар шаҳри душанбе ба дунё омадааст. аз синни 6 солагӣ ба машқи теквандо ETF машғул шуда ба як қатор дастовардҳо ноил гардидааст. чемпиони бисёркаратаи тоҷикистон миёни наврасон, ғолиби як қатор аз мусобиқаҳои байналмилалӣ ва шаҳриву ҷумҳуравӣ, 2 карат барандаи нишони тиллои аввалин чемпионати осиёи марказӣ оид ба теквандо ETF, барандаи медали нуқраи ҷоми ҷаҳон 2021 дар Мински, Беларусия, барандаи медали биринҷии ҷоми сулҳ 2018, ҳамзамон ғолиби чандин мусобиқаҳои кушоди кишварҳои осиёву аврупо мебошад. охирин дастоварде ки Бону Тимирова ба даст овард, медали тиллои чемпионати ҷаҳон буд ки рӯзҳои 19 ва 28 августи соли ҷорӣ дар шаҳри Остонаи Қазоқистон доир шуда буд. дар қатори варзишгарони 64 кишвари ҷаҳон мунтахаби тайквандо ETF-и Тоҷикистон ширкат намуда ба гирифтани 17 медал даст ёфтанд ки 6 онро нишони тилло ташкил медод. Бону Тимирова аз ҳама иштирокчии хурдтарини ин мусобиқа ба ҳисоб мерафт ки 14 солу 2 моҳ дошт. ин духтараки қавиирода бо касбияти волояш ҳамагонро дар ҳайрат гузошт. ӯ бо пурқувваттарин варзишгарони сайёра рӯй майдон баромада ҳамаашонро таслим карду унвони чемпионии ҷаҳонро мушарраф шуд ки ин дастовард ҳам барои ӯ ва ҳам барои мураббиону падару модар натиҷаи бузург ба ҳисоб мерафт.
Умница. Я выиграла 5 соперниц. Из всех 5 соперниц для меня сильной была казашка, так как я ей проигрывала. Но в этот раз я ей доказала то, что я смогу, и я это сделала. Когда я выиграла, я с огромной гордостью встала на пьедестал. Заиграл гимн, я пела его с гордостью, потому что это было очень радостно, это было огромное событие, то, что я одна из самых маленьких смогла занять первое место на таком большом чемпионате. Я буду стараться и дальше поднимать, возвышать флаг Таджикистана. Яке аз баромадои беҳтарин аз они Бону буд. Оле наворое агар нишон тиҳед, уҷа мебинед чӣ хел зарбои задагӣ буд. Дар рақобати ниҳоӣ якум раунда бой додагӣ буд. Дар дуюм раунд чизое ки кард, амин тамоми толор, тамоми мухлисо да ҳайрат монданд ки ихе духтарак амихе соҳиби амихе техника аст да. Ихе техника ягон кас нишон додагӣ набуд, даже аз байни корейцо набуданд. Ҳамашон омаданд гуфтанд ки ин духтарак дар ҳақиқат ҳунараш бисёр баланд. Мебинӣ ки номи фарзандатро гирифта, суруди миллӣ садо дод, наздик меши, мебинӣ ки парчамро кушод. Баъд мегӯям ана одамон бояд ба анамин лаҳзао ба қадраш расанд. Ҳиссиёти зиёд. Гирияам кардем, хурсандам шудем. Лекин ба фикрам мегӯям ки ин хел ҳиссиёт ҳар рӯз ҳам намешавад. тавре болотар ишора карда будем, дар ҳар муваффақияти қаҳрамони барномаи мо саҳми бузурги падару модар хеле зиёд аст. аз мусобиқаҳои дохилӣ сар карда то ба сабқатҳои ҷаҳонӣ фарзандашонро ҳамроҳӣ мекарданд ки ин раванд ба рӯҳияи Бону бештар таъсир мекард. аз ҷумла дар чемпионати ҷаҳон садои модар сабаби қаҳрамонии фарзанд шуд. На каждое соревнование со мной ездят мои родители, мама и папа. Каждый раз, когда я на соревнованиях и вижу их, во мне просыпается уверенность, мне становится намного легче и спокойнее с ними. На чемпионате мира, когда я вышла с казашкой, я первый раунд проигрывала 3-1. Но раунд закончился, и когда я услышала, как папа с мамой кричат, что ты все сможешь, во мне проснулась мотивация. И в первые же секунды я забрала все очки и лидировала так, и выиграла этот раунд. Лаҳзае ки Бону бо Медина гуфтани духтарак аз Қазоқистон буромад, мо медонистем ки аллакай дар Минск ҳам вохӯрда буданд, дар Тошкент ҳам вохӯрда буданд. Ин Бону бояд ҳамун як қадам зиёдтар кунад, як кӯшиши зиёдтар кунад ки ҳамин рақиби худро шиканаду дастовар шад. Ва асосан ҳамин дастгирии ман, Бону кор кун, Бону вақт қариб тамом шуд, як зарби дигар зан, ҳамин чизо ҳаракат кардем дастгирӣ кунем. Ва як чизи дигар, ҳамин тими мо, командаи мо якҷое ки мешуд, ҳатман Тоҷикистон гуфта, умуман дар арсаи бисёр мусобиқаҳо мо якум сар мекардем. Ҳамин чӣ мегӯям, речовками, ҳамин дастгирии Тоҷикистонро Тоҷикистон ба пеш, Тоҷикистон гуфта, ҳама вақт ҳаракат мекунем ки номи Тоҷикистонро шунавану бинанд ки мо ҳам ҳастем. Ягон мусобиқа набуд ки падару модараш нараванд қатишон. ду мусобиқаи охиронба падараш чун мураббӣ биромадагӣ буд. Толорба мебиён амун машқоба 2 соат бошад машқ, 2 соат мешинанд, нигоҳ мекунанд, ислоҳ мекунанд. Мо талаб мекунем ки баъзе вақт шуби толорба фурояну қати бачаҳошон кор кунанд. ин аксу наворҳо гувоҳ аз он аст ки Бону Тимирова ҳанӯз аз қадамҳои аввал дар мусобиқаҳои дохили толорӣ ва сабқатҳои шаҳрӣ ҳунарашро ба таври арзанда нишон медод ва мураббиаш аллакай пай бурда буд ки ӯ метавонад ояндаи дурахшон дошта бошад. аввалин бор дар толори варзиши федератсия теквандо ки мусобиқа баргузор гардид,
ман хостам аз падараш пурсидам ва хостам ки ӯро ба ҳамин мусобиқа монем, яъне ки бисанҷем. Он вақт хурдсол буд, 6 сол дошт. Он вақт 6 сол дошт, аз сабаби ки 6 сол дошт, дар қоидаи мо ин гуна кӯдакон рақобат намекарданд. Новобаста аз ин сатҳаш ки нисбати он мусобиқа тайёр буд, ман ки медидам ва аз ҳамин хотир ман падару модари онро розӣ кардам ва дар он ҷо мо санҷидем рақобаташро аз намуди машқҳои маҷмӯӣ ки тӯли ном дорад, яъне ки муҳорибаи бе рақиб, танҳо худаш бале намоишӣ. Ва вақте ки иҷро кард, ҷои ба хаёлам сеюм роҳ иҷро кард, яъне ки натиҷа овард ба даст ва аз ҳамин натиҷаи ӯ мо фаҳмидем ки ӯ метавонад дар оянда боз дар дигар мусобиқаҳо иштирок кунад ва ҷойҳои намоёнро сазовор шавад. дар истиклоли қирғизистон соли 2017 мусобиқаи байналмилалӣ баргузор гардид ки бонуи хурдакак бори аввал ба хотири парафшонии парчами тоҷикистон ба майдон баромад ва аз рӯи ду равияи теквандо ҳунарашро нишон дод ва тавонист ки дар аввалин иштирокаш берун аз ватан соҳиби 2 медали тилло шавад ва аз он лаҳза муваффақиятҳои ӯ дар сатҳи байналмилалӣ шурӯъ гардиданд. худи ҳамон сол дар ҷумҳурии Татаристони Федератсияи Русия мусобиқаи кушод баргузор шуд ки ин навбат ҳам бону ба гирифтани нишони тилло мушарраф шуд. ҳар вақте ки ӯ бузургтар мешуд, ҳамон қадар дар варзиш пухта мегардиду ба сӯи муваффақиятҳо талош мекард. имрӯз Бону Тимирова шомили ҳайати якчашини кишвар буда зери мураббиёни соҳибтаҷриба тамрин мекунад. ман боварӣ комил дорам ки Тимирова Бону дар оянда синусолаш то калонсола расад, чемпиони ҷаҳонбайни калонсолон мешавад. Агар ин намуди варзиша ба бозии олимпӣ ворид кунад, чемпиони олимпиада мешавад ва сафи ҳамин чемпионои федератсияро зиёд мекунаду ифтихори Тоҷикистонро баланд мекунад. алиҷон бародари Бону аст. ӯ 9 сол дорад ва аз 5 солагӣ ба теквандо ITF машғул мебошад. алиҷон 3 карат чемпиони Тоҷикистон ва дорандаи медалҳои биринҷиву нуқра аз ҷоми ҷаҳон дар Мински, Беларусия мебошад. дар тамринҳо бо апааш якҷо машқ мекунад ва алиҷон низ умеди чемпиони ҷаҳон шуданро дорад. онҳо ҳарду дар муассисаи таълимии литсеи Адолат таҳсил мекунанд. воқеан барои муваффақ шудан дар ҳама кор албатта донишу заковати баланд доштан хеле муҳим аст. аз ин рӯ Бону ва алиҷон кӯшиш мекунанд ки дар мактаб низ фаъол бошанду савияи дониши худро баланд бардоранд. дар мактаб Бону назди ҳамсинфон ва коллективи омӯзгорон духтари намуна ба ҳисоб меравад ки нуқтаро муаллимаи ӯ тасдиқ мекунад ва муҳимтар аз ҳама аз ҳар як дастоварди ӯ дар ин ҷо ифтихор мекунанд. ҷоизае ки ӯ гирифт ин хеле хабари хуш буд, ҳам ба ман ва ҳам ба муассисаамон, ба синфи худ хеле хабари хуш буд ва албатта дар ин муваффақият роли ҳам омӯзгорон ва ҳам падару модари Тимирова Бону хеле зиёд аст, чунки падару модари ӯ низ ҳама вақт бо роҳбари синф ва бо омӯзгорони фаннӣ дар тамос ҳастанд ва кӯшиш мекунанд ки натиҷаи фарзанди худ натиҷаи хуб гирад ва дар оянда як шахси бузург бошанд. албатта вақте ки шунавидам, модари Бону ба ман занг заданд ва хабар доданд ки чемпиони ҷаҳон шудааст Бону. албатта ин як ҳаяҷони
ба ягон чиз монанд нест дар назарам. ва дар навор ҳам дидам ки суруди миллии давлатамон дар он ҷо сароида шуда истодааст ва парчамро бону бо дасти худ боло бардошта истодааст. Ин як биям ашки чашми ва биям ашки хурсандӣ албатта мешавад, чунки як ифтихори миллат аст. бону Тимирова дар синфи 8-уми муассисаи таълимии литсеи Адолат таҳсил мекунад. чун як лаҳза раванди дарсҳои ӯро навогирӣ кардем, маълум гардид ки дар дарсҳо низ ба мисли тамринҳо фаъол буда кӯшиш мекунад ки ҳамеша даст боло бошад. Хоть если ты спортсмен, нужно хорошо учиться. Это не означает, нужно уделять огромное время спорту. Спорт — это отдельно, учеба отдельно. Учеба тоже должна быть хорошая. Я хочу учиться хорошо на физику, биологию, потому что мне эти предметы очень сильно нравятся, и я хочу поступить. Темирова Бону хеле духтари хушмуомила ва фаъол мебошад. баъд аз он ки мо фаҳмидем ки Бону якум ҷоро гирифт, хеле хурсанд шудем. мо ҳамсинфо барор мехоҳем ки дар дигар мусобиқаҳо ҳам иштирок кунад ва якум ҷоро гирад. дар баробаре ки Бону варзишгар аст, вай кӯшиш мекунад ки дар дарсҳо фаъол бошад, баҳои аъло гирад, ҳамеша дарсҳоро ҷавоб медиҳад. дар чемпионати ҷаҳони остона дар баробари оне ки Бону Тимирова медали тилло ба даст овард, ҳамзамон аз ҳисоби dastavӣ баромад карда бо духтарони дигари тоҷик ба гирифтани нишони нуқра мушарраф шуд. 3 соли охир дар чемпионати мусобиқаҳои дохилӣ қаҳрамони барномаи мо шикастнопазир боқӣ мемонад. Бону дар он ҷо бо рақибони пурқувват баромад кард. Мо хеле ӯро дастгирӣ кардем ва вақте ки ҷои аввалро гирифт, мо хеле хурсанд шудем. ҳар вақте ки оилаи онҳо сарҷам мешаванду сари як дастархон менишинанд, ҳатман он ҷо сухан сари варзишу дастовардҳои Бону меравад. Мамлакат Тимирова бибии Бону аст. ӯ 83 сол дорад ва аз ҳар пирӯзиву дастовардҳои набирааш хушҳол буда бо ифтихор дар бораи ӯ сухан мекунад. вақте бибӣ фаҳмид ки набирааш чемпиони ҷаҳон шудааст, хеле хурсанд шуд. 2 рӯз хобам набуд, на шаб хоб рафтам, на рӯз. ҳар рӯз дуо кардам, илоҳим бачам чемпиони ҷаҳон шавад. ҳамин Тоҷикистонам ҳама дунё фаҳмад ки аз Тоҷикистон ман ҳамин хел чемпионо мебаромадад. Давлати мо ҳозир тинч ва сокин ҳаст. Президентамон ҳама шароитҳои вай кара додааст. Спорт ба духтароям, писароям, илтимос ҳаматон иштирок кунед, давлатамон бо аз ҳамин ободтар кунед. Бону ба расмкашӣ низ хеле шавқу ҳаваси бисёр дорад. чугунае ки мебинед офаридаҳои ӯ хеле зебову диданӣ ҳастанд. яъне бо вуҷуди тамринҳои пайваставу таҳсил дар мактаб, боз ӯ вақт ёфта ба шуғли дӯстдоштааш машғул мешавад. ин ҷо ҳама он медалу ифтихорнома ва камарбанду дигар дастовардҳои фарзандро падару модар нигоҳ медоранд. зеро ин ҷоизаҳо самараи меҳнати чандсолаи онҳо мебошад ки фарзанди азизашон аз сабқатҳои гуногун ба даст овардааст. падару модарони азиз, пеш аз ҳама ба фарзандони худ бовар кунед. дар ҷое ки лозим аст дастатонро дароз кунед ва ин фарзанди шумо боз як бори дигар бовар кунед. дар ҷойҳое ки мушкилот мекашад камтар тела доданам лозим аст, роҳ нишон додан лозим аст. нишон додед, дастгирӣ кардед, ҳатман муваффақ мешавад. албатта ҳам барои мураббӣ ва ҳам барои Бону мавқеъ пайдо кардан дар қатори беҳтаринҳои мусобиқаҳои бузург боз умеду бовариашонро бештар кард ва барои фатҳи мусобиқаҳои бузургтар талош мекунанд. ин варзишгари наврас хеле хуб медонад ки
арақи ҷабин резонидан дар тамринҳо чӣ муҳимияте дорад ва оянда чӣ хоҳад шуд. аз ҳамин хотир Бону Тимирова ва хастагиҳоро эҳсос накарда сӯи муваффақиятҳо талош мекунад. Сейчас я тренирую в сборной, но мой тренер – это Фарух Тошматов. Он всегда объясняет мне, как выступать на соревнованиях, что нужно делать, тренирует меня, показывает новые упражнения, что можно выполнить там, исправляет мои недостатки. Все наши старания и силы были потрачены для нашей Родины, чтобы мы, девочки, Тэквондо Федерации ИТФ, подняли высоко наш флаг и гордились страной. вақте ки як шогирди ман аллакай пешсаф мешавад, новобаста аз он ки дар дасти ки тамрин мекунад, лекин ман медонам ки заминаи ҳамун кӯдак албатта ки дасти ман аст. дар ин ҷода ман барор хоҳонам. ҳар як волидайн мехоҳад, ҳар як омӯзгор мехоҳад ки талабаи худ, фарзанди худ дар чунин қувваҳои баланд расида гардад. ман дар оянда ба Бону орзу мекунам ки ҳамчун парчамбардори давлати худамон бошад. орзуҳои ман ба Бону чӣ хеле ки мегӯянд чизе ки дар дили худаш бошад ба ҳамон муваффақ шавад. агар риштаи варзишро хоҳад дар ояндаи масалан баъд аз 5 сол ё 10 сол давом диҳад, мо дастгирӣ мекунем. агар хоҳад ки масалан духтур шавад ё ягон касби дигар интихоб кунад, мо дастгирӣ мекунем. ва фақат гап мезанам ки доимо ман сухан мекунам ки фарзанд ки бошад, одамизод ки бошад, пеш аз ҳама худро эҳтиёт кунад.